салом, манзури шумост барномаи хабар бароятон. Сарватмандтарин одами ҷаҳон Илон Маск Твиттерро бо маблағи $44 миллиард харидааст. Харидории Twitter аз ҷониби муассисаи SpaceX ва Tesla метавонад пас аз анҷоми савдо эълон шавад. Twitter низ фурӯши ширкатро ба Маск тасдиқ кард. Шӯрои мудирони ширкат ин созишномаро якдилона тасдиқ кард ва интизор меравад ки то охири соли ҷорӣ он баста шавад. Пас аз баста шудани созишнома мо намедонем ки платформа кадом самтро пеш хоҳад гирифт, гуфт Агравал, соҳиби Twitter ба кормандони ширкат ва итминон дод ки ҳеҷ гуна ихтисор ба нақша гирифта нашудааст. Гуфта мешавад ҳамин ки соҳибкор тавонист бо шӯрои мудирони ширкат дар мавриди фурӯш мувофиқат кунад, саҳмияҳои шабакаи иҷтимоӣ дарҳол 57% боло рафт ва ба $51.70 расид. Барои харидани Twitter Маск $21 миллиард маблағи шахсӣ ҳамчун сармояи саҳомӣ ҷудо кардааст ва $25.5 миллиард дигар барои соҳибкорон бар ивази гарави саҳмияҳои Tesla аз ҷониби гурӯҳи бонкии Modern Stanley ҷудо шуда буд. Forbes Илон Маскро сарватмандтарин марди ҷаҳон эълон кард. Ҳанӯз 23 апрел соҳибкор эълон карда буд ки ин шабакаи иҷтимоиро мехарад то як платформаи ҷамъиятиро ба вуҷуд орад ки ба он бовар кардан мумкин бошад ва дар он ҳама ҳуқуқи изҳори андешаи худро дошта бошанд. Ёдовар мешавем ки Маск сарватмандтарин одами сайёра аст. Forbes дороии ӯро ба ҳисоби сармояи Tesla $273.6 миллиард арзёбӣ мекунад. Илон Маск бо сарватмандтарин одами дунё, аммо баъзе вақт дар офисаш хоб мекунад. реҷаи рӯзонашро сахт риоя мекунад. Ҳатто дар маросими издивоҷи бародараш 2 соат пеш аз ақд расида пас аз он боз ба корхонааш рафтааст. баъзеҳо мегӯянд кор мекунем, аммо чаро бой нестем. хатогӣ дар ҳамин аст. мо барои пул кор мекунем, на барои расидан ба муваффақият. дӯстон, ҳамеша талош кунед ва вақти худро қадр кунед, чун вақт қимматтарин чиз дар ин дунёст ки бо чизе намешавад онро харид. дӯстон, суоли мо барои шумо чунин аст ки оё аз Twitter истифода мебаред ва ё шумо аз хадамоти ин шабакаи иҷтимоӣ розӣ ҳастед ё не? фикру ақидаҳоятонро дар нашр нависед, яъне бале ё на. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстон, боз дар шабакаҳои иҷтимоӣ хоҳем дид.